Ҷиҳати мӯътадил ва устувор гардонидани арзиши маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори истеъмолӣ ва таҳкими истиқлолияти озуқаворӣ, корбасти самараноки заминҳо, таъмини ҳосилнокии зироатҳову боғот ва ҳавасмандгардонии марди деҳқон ба маҳсули ниҳоии меҳнати худ басо муҳим мебошад. Сокини ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара Мирзо Идрис Шаропов ҷиҳати таъмини рӯзгори оилаи худ дар қитъаи замини хоҷагии деҳқонӣ таъсис додаву ҳамасола мувофиқ ба талаботи бозор дар ин ҷо умури парвариши зироатҳоро ба роҳ мемонад. Ҳоло Мирзо Идрис бо аҳли оила бо ҷамъоварии ҳосили сабзӣ машғул аст ва сабзии парваришкардаи ӯ ҳосили хуб ба бор овардааст. Ҳаминҷо кишти авваламо вай буд, гандум буд. Баъд аз гандума даривида шудан он дошта гирифтиму сабзӣ кишт кардем, як гектар кишти, баъди вай кишти такрорӣ гузарондем, сабзӣ коштем. Ҳосилнокӣ хуб шудааст, худотон дида истодетон. Вай ҷамъоварӣ кардастем. Ҳозир ният дорем, ки ҳамин то 300 центнер ё болотар ме ҳосили вай дорем, сабзӣ ба бозорҳо бурда фурӯхтосем. Ҳоле ҳисобу китоб накардиму, мумкин аз 300 центнер зиёдтар тиҳад, намедонем. Ғундошта истодем, нисфи ҳосила ғундоштем, нисфи дигараш монд. Ба бозорҳои вай бароварда фурӯхтосем зиёд киша, мондагиша захира кардосем барои зимистон гузаронӣ. Ина бозор бурорем, нархи бозор паст мешавад. Сабзӣ бозоранда қариб 5 сомон буромдагӣ буд, ҳозир нархаш анча поён фуромад. Ҳозир аз 2 сомонам кам шуданаш мумкин ин ҳафтаҳо. Ҳамин замина худаш одамо омада харидорӣ карда меранд, мо нархи арзонба метиҳем. Ҳамин техникаи худамо ҳаст, техникаи худамо кор мекунем, техникаи худамо кати аҳли оила мо омада вай тӯб мекунанд, мечинанд, тоза мекунанд. Хай, оила мо барои ҳамин зиндагии оила мо ваи даромадӣ нағз мед. Зиндагии мо аз рӯи ҳамин замин. Агар меҳнат кунед, фаровонӣ мешавад, зиндагӣ нағз мешавад ва муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан шарт нест. Мирзо Идрис мегӯяд, ки сиёсати дурусти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти пешбурди соҳаи кишоварзӣ буд, ки писаронаш соҳиби қитъаи замин шудаву имрӯз бидуни муҳоҷирати меҳнатӣ ба хориҷа ҳам зиндагии оиларо ба таври бояду шояд ба пеш мебаранд. Мирзо Идрис азм дорад, пас аз ғунучини ҳосил мувофиқ ба дастуру ҳидоятҳои Пешвои миллат дар майдони аз сабзӣ холӣ шуда кишти тирамоҳии гандум гузаронида, дар таъмини бозорҳои шаҳр саҳм гузорад. Ҳамин аст, ки ҳоло дар бозорҳои Исфара нархи сабзӣ арзон шудааст.